ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо нарху навои пардоро нишон диҳам. тур пардо баъд намино чином доранд велюро ҳамаям новинкора. инчунин анамин суроғаи ҳами дуконам ашмода мефаҳмонам. метавонед хитон омада аз наздик бинед як маротиба. касе ки доставка мехоҳад, рақамои савдогарама мемонам, шумо ҳамроҳи савдогар гапзанон кунед. ин дуконе ки ҳозир мо ба навор мегирем аз бозори Корвони шаҳри Душанбе, даромадгоҳи рақами пажарка 1-дарвоза 4 рият магазини Абдулло мегӯяд. ҳамихе мефаҳмонанд то начанд. ҳами мисол савдогарора ки пурсидед медонанд, мефаҳмонанд. хулас ана ин турора аввал нишон метиҳам. ино чанди? ино бори киҷо? бори турки будай 55 сомон. то киҷоя 55 сомон? анами тараф 55 сомонӣ будиян. ин тарафш бошад чанд? 50 сомон. ана ин ҳамон дошт 50 сомон. ана ин тарафш 45 сомон. бо хитон омада пурсед ё ин ки дар ҳамон ватсапи фурӯшанда нависед мефаҳмонатона кадомиша нархша нафаҳмидед. ё 45? ана ино 45 сомон. дидед чӣ гулои хушрӯ омадагиай. ҳозир гулора якта ба якта нишон диҳем. ино қиматтар будана? арзон шудиян? дидед арзон шуд. ина пардо арзонтар шуд аз он нархҳое ки будан. ҳозир бо дигар чизошам нишон метиҳем. ин тараф 40 сомон. 45 40. ин ино чандан? ин 3D ино. Ино охираш 85. ана ин пардо турои 3D 85 сомонӣ. ана ино 60 будай 50 сомония метиҳад. дӯстони азиз, нархи 1 метрша дар назар дорум. марҳамат бинед. ин тараф чи? ин тараф 50 сом то 120 сом аст. анамин турое ки мебинед аз 50 сомон сар мешавад. 1 метрш то 120 сомона. ана марҳамат. беҳад гулои хушрӯви фасон омадагиай. бори туркӣ ҳамаш. анамин туро ҳамаш моли туркияй. ино новинка. ин чанд пул? ин 45 сомон. ана ин ваёш. дидед хеле хушрӯчане. инам туркия. ежни каседа дар кора. иям хеле ранг доштай. розовияй дидед? вишивкаш розовияй, поёнош серияй. ҷаҳар хел бирӯзовый. хулас чанд ранг дора. бо хитон аз наздик омада як маротиба бинед. ҳозир бо ваёшонам вилветошонам нишон метиҳем. ина инош чандан? ина ино 50 сом десем. ана ино 50 сомон метраш. ҳозир ина бинед. ҳамаи ҳамино аз 50 сомон сар мешавад то 120 сомона. ана ино барои листоша. ино мрамор. ино чанди? ин 45 сом. метрш 45 сомон. мрамро чи? мрамро ду сор дорад. Якум сор дорад, ба ден сор дорад. Ден сор 40 сом, якум сор 50 сом. се биз баланд. ин ду ашто баланд. фаҳмо небинед. чӣ хушрӯан. пад намебурад. пад намезадян. беҳад сифатҳои нағз. мрамро ҳамаш 50 сом оригинало. ина ино чи? ина 55 сом. ина якум сор таш. ин 55 сомон. 55 сом. ина ино чи? барача 40 сом. барача ҳам доштанига. чӣ блеск метия 40 сомон. нархи 1 метр шай. ана инош чи? 45 сом. ин 295. 40 сом аст. гляси. 285. 40 сомонашам будай. ина 285 баландиш. 295. ин 295. мати ин гляс. хонаи баланд метавонад аз анамино гиранд. ҳам матвиш астай. велюрора ҳам глянцаш блеск дора. айнаи вишивка дорош чи? вишивкаи ино
90 сомон шидай дидед 120 сомонҳо. Ино чи? Инфрасултон аккаунта модели пинатар 80 распадаи нарх дойса. 85 сомонӣ нархи 1 метрш хӯрем султон. Марҳамат. А ино чи? Ино турецк паласа меган. Турецкиш 75 сом, хитояш 50 сом. Найрозвиш хитоя 50 сомон, анаваёш Туркияи паласкора 75 сомон. Холоса, ҳозир бо дигар хелушам нишон метиҳем. Анаи пабако ҳастай, вишифкадор, ино чандан? Ино 90 сом то 120 сомон ҳаст. Анаи вишифкадоро аз 90 сомон сар мешидай то 120 сомона. Ина. Ина андош 95. Ана ино чанда? 95. Не, хушро 95 сомон. Амҷа 95 сомона ҳаст, 120 сомона ҳаст. Хулас 1 метрш, нархи 1 метрша дар назар дорем. Набинед ҳамаи ҳамино бори нав. Ҳамаш новинка. Аз 95 сомон то 120 сомона. Ана ин новинкаҳо чанд сом? Хайтагира нав дидум хушро, а? Ино ду нав дорам, 75 дорам, 85 дорам. Инош 85 ранг бо 3D бромадагия, 85 сом 1 метрш. Баланди 3 будай. Ина бинед чихе аз наздик хушрои хайтек. ҳамаи рангош ҳаст, бори нав ки аст. ҳозир ҳамаи рангоша пайдо карда метавонед. Инаи 75? Инаи 75. Ира мисол паташ ранги вай неста. Дигар таракай. 1 метрш 75 сомон. Инчуни оригиналу аднатония. Глянцои оригинал ҳаст. Ино бинед чихе блескаш хушрувай. И чанд буд? 80 сомон 1 метрш. Метавонед аз глянц гиред. Метавонед аз анаи стилои нав хайтек интихоб кунед. Ана баъд пабако ҳастай на ино. Иноро нишон додема нархоша давҷа. Аз 90 сомон то 120 сомона. Инаи аднатониё ҳастай велюриё. Дидед? Хулас беҳтарин пардао ҳаст. шумо метавонед ҳам аксессуар биёвед аз инҷа барои хона, ҳам ҳанамихе туру нами намуд барои листошон портер. хулас бо ҳами видеоро ҷамъбаст мекунем. Саломат бошед дӯстони азиз. Хайр.